با مقصد ترقی دادن ساحه سیاحی، معرفی شایسته امکانیت‌های سیاحی مملکت و فرهنگ ملی در عرصه بین المللی، اینچنین جلب سرمایه به انفراستراکچور سیاحی پیشنهاد می‌نمایم که سال 2018 در کشور سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی اعلان کرده شود. боиси хурсандии мо масъулон ё кормандони соҳаи сайёҳӣ аст ки асосгузори солҳу ваҳдати миллӣ соли 2018-ро соли рушди сайёҳӣ ва иҳёи ҳунарҳои мардумӣ эълон кард. як нуқтаро таъкид кардан зарур аст ки аз рӯзи аввале ки асосгузори солҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам президенти кишвар ҷаноби оли эмомалӣ раҳмон сари қудрат омаданд, соҳаи сайёҳиро яке аз соҳаҳои афзалиятноки рушди иқтисодиёти кишвар эътироф намуда ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ рушд додани соҳа чораҳои бисёр зарурӣ андешиданд. яке аз чунин чораҳо қабул шудани барномаҳои давлатии рушди соҳаи сайёҳӣ барои солҳои гуногун, аз ҷумла барои соли 2009, консепсияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2009-2019 ки имрӯз мо дар марҳилаи татбиқшавии он қарор дорем. дигар ин ки таъсис ёфтани муассисаи махсус гардонида шуда кумитаи рушди сайёҳӣ, таъсис ёфтани ширкатҳои гуногуни сайёҳӣ, аз ҷумла ширкатҳои хусусӣ, бунёд шудани инфраструктури замонавии хизматрасонӣ ба монанди меҳмонхонаҳои бузурге ки ба занҷираи байналмилалии меҳмонхонаҳо вориданд аз қабили ҳаёт, сирена, шератон. инчунин фароҳам овардани шароити мусоиди сармоягузорӣ ҷиҳати ҷалби сармояи дохилию хориҷӣ дар бунёд намудани минтақаҳои сайёҳӣ, минтақаҳои истироҳатию фароғатӣ, ҷорӣ намудани моратория ё ин ки имтиёзҳо ба соҳибкорон ва сармоягузороне ки мехоҳанд дар рушди инфраструктури сайёҳӣ, гӯшаҳои нодири табиӣ, гӯшаҳои нодири таърихию фарҳангӣ, ҳунарҳои миллӣ чунон имкониятҳои васеъ аст ки имконияти миллионҳо нафар сайёҳонро қабулу хизмат расонем. рушди туризм дар Тоҷикистон маҳз ба давраи истиқлолият дуруст меояд ва тамоми он муваффақиятҳое ки мо дар ин соҳа ба даст овардем маҳз сар карда аз инфраструктур, аз нақлиёт, роҳ, меҳмонхона, инҳо маҳз дар давраи истиқлолият дастовардҳои давраи истиқлолият мебошанд ва имрӯз моро зарур аст ки маҳз ҳамин потенсиал, ҳамин зарфият, ҳамин инфраструктурро дар сатҳи ҷаҳонӣ пешкаши сайёҳони хориҷӣ гардонем ва ҳамун нақшае ки дар назди давлату ҳукумат гузошта шудааст ки то соли 2020 яъне шумораи сайёҳони хориҷӣ ба 1 миллион расонда шавад, мо ба ҳамин мақсад, ба ҳамин ҳадаф ноил гардем. силсила барномаи истиқлоли мо ки маҳз ба хотири инъикоси воқеии дастовардҳои даврони соҳиби истиқлолӣ ин марзи муқаддас, ин сарзамини кӯҳанбунёд таъсис ёфта буд, дар шумораҳои қаблии он чандин ёдгориҳои меъмориву таърихӣ ва ҳайкалу муҷассамаҳои беназири махсусан пойтахти мамлакат Душанбеи ҷавону дорои таърихи кӯҳан ва ғаниву рангинро бо фаросӯи аҳамияту афзалияташон дида будед. инак дар партави паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ифтихор фаротар мегӯем ки аз сиёсати пурсамари дарҳои кушод Душанбе имрӯз ба макони олии баргузории чорабиниҳои байналмилалии сиёсӣ, илмӣ, фарҳангӣ ва техникӣ табдил ёфта дар баробари ин барои ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ва ба ин васила мустаҳкам кардани нуфузи ҷумҳурӣ ҳамчун мамлакати осоишта ва дорои захираҳои бои сайёҳӣ имконоту иқтидори рӯзафзун касб менамояд. намои меъмории Душанбе пайваста мавриди таҷдиду тавсия буда имконоти васеъ барои сармоягузории ширкатҳои ватанию хориҷӣ фароҳам аст. Душанбе чун шаҳри боғистони ҳамешасабз дар оғӯши гулгаштҳои ба номи устод Рӯдакиву Садриддин Айнӣ, боғи Ирам, пойтахт, дӯстии халқҳо ва ғалаба ба сайру сайёҳати сокинону сайёҳон фароғату табобати рӯҳиву ҷисмонӣ нотакрор мебахшад.
ин аст ки соли равон дар раддабандии шаҳрҳои аз нигоҳи сайёҳӣ ояндадор душанбеи азизамон ҷойи аввалро соҳиб шуд. маҷаллаи сайёҳии 34 Travel рӯзи 30 январ бар асоси таҳқиқоти мастеркард ки аз ширкатҳои бузурги трансмиллии молиявии штатҳои муттаҳидаи амрикост рӯйхати 5 шаҳрро ки имконоти зиёди сайёҳӣ дошта метавонанд ба самтҳои асосии ҷаҳонгардии сайёҳон табдил ёбанд нашр кард. дар ҷойи аввали ин раддабандӣ шаҳри душанбе, дар ҷойи дуюм София пойтахти Булғористон, ҷойи сеюм Бухарест пойтахти Руминия, ҷойи чаҳорум Касабланка ё Дорулбайдои Марокаш ва ҷойи панҷум шаҳри Бостони Штатҳои Муттаҳидаи Амрико мақом гирифтанд. дар Тоҷикистон дар солҳои охир хеле мавзеъҳои зебое ки дар тамоми ҷаҳон шӯҳратманд гардидааст, чун бинои коҳи Наврӯзи мо, чун китобхонаи миллии мо, чун осорхонаи миллии мо ки бисёр як бо санъати баланди миллӣ, бисёр бо як санъати баланди миллӣ бунёд ёфтааст. шӯҳрати Тоҷикистонро, тоҷикистонiyonро дар марзаи берун аз кишвар хеле шӯҳратманд гардонидааст. ва ин пешниҳод ман фикр мекунам бисёр барои пешрафти ҷомеа ва пешрафти иқтисодиёти кишварамон сар аввал ва барои боз ҳам омӯхтани фарҳанги мо, ҳунарҳои миллии мо ва инчунин чӣ тавре ки мо дар боло қайд кардем барои тарғиби ҳунарҳои миллии мо ва инчунин бозёфти дӯстоне ки дар ҳар лаҳзаву дар ҳар як замон ба ҳамдигар онҳо бояд муҳтоҷ бошанду дасти ҳамдигар гиранд. дар ин замонаи муосир ман фикр мекунам як такони хубе ва як натиҷаи хубе ҳам хоҳад дод. соле ки мо дар анҷоми он қарор дорем барои рушди соҳаи сайёҳӣ ин як соли пурбарор буд. кумитаи рушди сайёҳӣ бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ таъсис ёфтанд. зеро соҳаи сайёҳӣ ин соҳаест ки дар муҳлати кӯтоҳ метавонад ки маблағҳои сармояшударо баргардонад дар қиёс ба дигар соҳаҳои хоҷагидорӣ. баҳри рушди инфрасохтори сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе барои хизматрасонӣ фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ва истгоҳи роҳи оҳан фаъолият доранд ки ҳамарӯза тавассути онҳо сайёҳону меҳмонон ба шаҳр ворид мегарданд. ҳамзамон дар пойтахт 61 ширкати сайёҳӣ, 40 меҳмонхона, 66 тарабхона, 69 маркази савдо ва 26 бозор барои қонеъгардонии талаботи сокинону сайёҳон хизмат мерасонанд. бисёр масъалаҳои муҳим аз ҷумла ба талабот ҷавобгӯ намудани баъзе хизматрасониҳои нақлиётӣ, махсусан дар нақлиёти ҳавоӣ ки ҷаноби олӣ бисёр таъкиди ба маврид карданд ва ҷаноби олӣ бисёр пешниҳоди хуб ҳам карданд ки имтиёз дода шавад ба он сармоягузороне ки дар ворид намудани нақлиёти ҳавоӣ сар мегузоранд. воқеан ҳам имрӯз агар мо чуқуртар таҳлил кунем, хизматрасонии нақлиётӣ дар нақлиёти ҳавоӣ махсусан дар ҷумҳурии мо гаронарзиш аст дар қиёс ба кишварҳои ҳамсоя. борҳо мо шоҳиди он мешавем ки сайёҳон барои аз Тоҷикистон дидан намудан аз хизматрасонии нақлиётҳои кишварҳои ҳамсоя истифода мекунанд, чун арзиши чипта ба Душанбе аз дигар шаҳрҳо бисёр арзиши гарон дорад ва ҷаноби олӣ дар ин бисёр таъкиди хуб ҳам карданд ки бояд роҳҳо ёфта шавад, махсусан ба ширкати миллии ҳавонавардӣ яъне Тоҷик Айр имкониятҳо дода шавад, чунки ҳамаи мо хуб медонем ки сайёҳат ин сафар кардан аст ва сафар кардан ин чи аст? Истифода намудан аз ягон воситаи нақлиёт аст. хушбахтона дар дохили кишвар имрӯз бо сиёсати пешгирифтаи сулҳуваҳдати бо шарофати сиёсати пешгирифтаи сулҳуваҳдати миллӣ аксарияти роҳҳои транзитӣ таҷдид карда шуданд. шоҳроҳи бузурги Абрешим аз нав эҳё карда шудааст ки имрӯз шукронаи истиқлолият, шукронаи сарвари давлат ба тамоми гӯшаҳои кишвар дар тамоми фаслҳо сайёҳон метавонанд дидан кунанд. ин бисёр иқдоми хуб аст. бо назардошти ҳолати роҳҳои автомобилгарди ҷумҳурӣ солҳои пешин ё ин ки 10 сол пеш мо дар рӯйхати аз 100 болотар, яъне 100 чандум қариб қарор доштем ва маҳз соли
2017 мо аз ин рӯйхат ба сатҳи 70 расидем ки ин аз он шаҳодат медиҳад ки роҳҳои автомобилгарди мо имрӯз дар арсаи байналмилалӣ як мавқеи муҳимро ишғол мекунанд ва боз хурсандиовар он аст ки соли 2017 аз нуқтаи назари сайёҳон шоҳроҳи автомобилгарди душанбе кулма яке аз 10 шоҳроҳи беҳтарини дунё эътироф гардидааст. садаи 21-ро барҳақ асри сайёҳиву сайёҳати сайёра меноманд. ҷаҳонишавӣ ва авҷ гирифтани суръати баланди робитаҳои иқтисодӣ, тиҷоратӣ ва фарҳангӣ ба рушди ин соҳа имконияти ниҳоят васеъро фароҳам овард. агар сайру сайёҳат аз як тараф ҷаҳонбинии инсонро васеъ намояд, боз аз дигар ҷониб касб анъанаҳои миллӣ, расму оин, ёдгориҳои таърихию меъморӣ, тарзи либоспӯшиву анвои хӯроки дигар миллату халқиятҳо наздик шинос мегардад ки ин дар навбати худ барои пайвастани риштаҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои гуногун ҷабҳа имкониятҳои гуногунро фароҳам меоварад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми инсола барои инкишофи маҳз намудҳои гуногуни сайёҳӣ, таъсиси инфрасохтори зарурӣ, омода намудани маводи иттилоотӣ ва хатсайрҳои нав дар мавзеъҳои гуногуни кишвар, инчунин такмили қонунгузории танзимкунандаи фаъолияти соҳа ба Кумитаи рушди сайёҳӣ супориш доданд ки лоиҳаи стратегияи рушди сайёҳӣ барои давраи то соли 2030-ро омода ва барои баррасӣ ба ҳукумати мамлакат пешниҳод намоянд. тоҷикистон ҳамчун нигини ангуштарини осиёи марказӣ маҳсуб меёбад ки дар бағали кӯҳҳои сарфалак ҷойгир шудааст ва ин табиати нотакрори зебо пеш аз ҳама диққати бештари сайёҳони дуру наздикро ба худ ҷалб менамояд. нақши экосайёҳӣ сол ба сол боло рафта истодааст, барои инки инсон ба табиат хеле вобастагии амиқ дорад. нафаре ҳастанд ки масалан бо хотири дидани ҷойҳои таърихӣ, нафаре ҳастанд ки бо ҷои дидани ёдгориҳои табиӣ бештар мароғ зоҳир мекунанд ва ба хотири дидани он зебоиҳо аз дуру наздик ташриф меёрад ва ин боис мегардад ки ҳам сатҳи зиндагии мардуми маҳал ва ҳам дар дараҷаи рушди соҳаи сайёҳӣ метавонад таъмини бо ҷои кор ва таъмин будан бо баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум сабаб гардад. масалан кишваре ҳаст бо номи Непал ки дар Осиё ҷойгир шудааст ки дар байни кишвари Ҳиндустон ва Чин қарор дорад. ҳудуди кишвари номбурда тақрибан ба ҳудуди Тоҷикистон баробар аст. اونم مثل تاجیکستان کشوری کوهی است و در اون قله بلندترین دنیا جمالون جایگیر است که از سطح بر 8848 متر جایگیر است و این قله باعث درآمد اکوسیاحی این کشور گردیده است. برای که سیاحان به این قله فتح کنند اونا سالیان دراز ثبت نام کرده و مبلغ معین رو وارد کرده به این کشور، بعد به فتح اون قله میپردازند. چرا که ما هم نمیتونیم از این تجربه استفاده کنیم که در تاجیکستان قله بلندترین جایگیر است، قله اسماعیل سامانی، چنین مکانیزم رو در اینجا راه اندازی کنیم. در پیام امساله پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان سال 2018 سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی اعلان گردید که این مسئولیت ما کارمندان ساحه آموزگاری که متخصصان ساحه توریسم را آماده میکنیم و عموما متخصصان ساحه توریسم را دوچند میکند، چون که طوری که ما میدانیم توریسم در اقتصادیات جمهوری یکی از ساحه‌های افضلیتناک شناخته شده است و پتانسیل و ظرفیت‌های توریستی که تاجیکستان دارد در منطقه بی‌نظیر هستند و ما امروز برای معرفی تاجیکستان در عرصه جهانی باید دوچند زحمت کشیم و توانیم که از حساب سیاحان خارجی از حساب ساحه توریسم بودجه جمهوری را غنی گردانیم. تاجیکستان ما از لحاظ ذخیره رکریاسیونی یکی از کشور پیشرفت در دنیا گیم خطا نمیکنیم، زیرا در حدود تاجیکستان صدها تا هزارها میتوان جایهای توبتی، استراحتی و چشمه‌های گرم و شفابخش و انواع بیشتری رستنی‌های شفابخش رو میتوان در این سمت استفاده کرد که این یکی از ناتکراری خودی طبیعت تاجیکستان رو نشان میدهد. خصوصا آب‌های روان تاجیکستان به همتایند، چه آب‌های آشامیدنی، چه آب‌های معدنی و چه آب‌های گرمی مینرالی. حتی در نتیجه تشخیص ترکیب شیمیایی آب بسیار کارشناسان به خلاصه آمدند که بعضی از این چشمه‌های معدنی توبتی تاجیکستان میتواند به بیماری‌های زیاد همچنین منبع شفابخش خدمت کند. مثلا چشمه‌هایی که در سمت گرچشمه، مثلا چشمه اوج، خواجه آبی گرم و دیگر چشمه‌هایی هستند که با بیماری‌هایی که نیاز دارند به توبت دور و دراز میتواند یک شفای کامل بخشد.
ин ҳам метавонад дар самти туризми сайёҳии табобатӣ низ истифода кард. زیاد از نزدیک 3.5 تا 4,000 نمود رستنی‌های گوناگون شفابخش در تاجیکستان می‌سبزد که این باعث است که در رشد سیاحی و طبابتی و پروفیلاکتیکی میتوان استفاده کرد. البته اقلیم برای رشد پنجشوی تو این عالم زیبای رستنی اقلیم نقش نهایت مهم می‌بازد. بنابر بلند بودن سطح ساخت ریلیف تاجیکستان در بلندی‌های گوناگون رستنی‌های گوناگون می‌سبزند وابسته به بلندی از سطح بر. بعضا حتی رستنی‌ها هستند که خاصی تاجیکستان هستند که اونها در اینجا محض می‌سبزند و برای ساحه داروسازی فارماسیوتی میتون وسیع استفاده کرد. البته برای به این کار نائل شدن بیشتر آموزش باید بیشتر کرد. متخصصانی که در این بخش هستند، مثلا متخصصان بوتانیکا، آبشناسان، اقلیم شناسان، گیمورفولوژان، گئولوژان، هیدرولوژان بیشتر سفربر کردند که تمام این بایگری‌های تاجیکستان را آموخته در زمینه آموزش این نتیجه عالمانی که به دست آوردن رواج دهیم. پرابلم دیگری که اساسگذاری سال وحدت ملی در اینجا گفتن، این هم باز بلند برداشتن فرهنگ خدمت رسانی، سطح و صفت خدمت رسانی مخصوصا در دهات به حساب میره. چون اکثریت سیاحانی که از خارج به کشور ما میان اونا مشتاق به فرهنگ تاجیکی هستند، مشتاق به هنرهای ملی تاجیکستان. بسیار تاکید خوب هم شد که ما هنرهای ملی را احیا کنیم و سیاحان را با لباس اطلس و با همون کرته چکن ملی که افتخار تمام تاجیکستان است معرفیگری فرهنگ ملی تاجیکستان در عرصه بین‌المللی باشیم. اعلان شدن همین سالم دوام منطقی همون پیشگیری از بله واقعا هم اعلان نمودن سال جوانان، اعلان نمودن سال رشد سیاحی و هنرهای ملی، این بلند برداشتن خودشناسی در روحیه وطن دوستی تربیت نمودن نسل نو است. یعنی ما باید همون فرهنگی که هزار ساله ها داشتیم و افتخار هم داریم امروز به جهانیان نشان دهیم که تاجیکستان امروزه واقعا هم میراثبر دولت بزرگ سامانیان است، میراثبر همون سعدی و حافظ و بدیل و دیگر هاست. این سال نیز برای ما جوانان سال بسیار پرفیض بود، چون که سال جوانان بود و ادامه اعلان نمودن سال سیاحی این ادامه سیاست دوراندیشانه، سیاست خیرتمندانه سرور دولت تاجیکستان است. واقعا برای جامعه جهانی تاجیکستان بهشت آسای ما جوهر کشف نشده دقت را بوده است. از آغاز صاحب استقلالی مملکت در سطح دولتی زمینه‌های رشد این ساحه چون سمت افضلیتناک اقتصادیات تا امروز فراهم آورده شد. اینک با اعلام گردیدن سال 2018 سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی امکانات سیاحی مملکت و فرهنگ ملی در عرصه بین‌المللی با مرام معرفی می‌گردد. یک نمود دیگر سیاحت است که سیاحت کشاورزی. مثلا سیاحان بسیار جالب است که دیدن از باغ‌های انگورزار تاجیکستان دیدن می‌خوان کردن. از چشن میوه‌های شادباری آن در جمع‌آوری حاصل شرکت کنند. اینا برای اینا یک لذت می‌تر و حتی همش ارغوان از میوه‌های تاجیکستان با خود برند و خارج کشور. می‌تواند اون میوه خود را همچون معرفی کند، یعنی تبلیغات کند که چگونه میوه‌جات هست. وقتی که سیاح از این دیدن می‌کند، از این خرید می‌کند، از این استفاده می‌کند و تعامل می‌کند، می‌چشد رفته در کشور خود با این تبلیغ می‌کند که با خود چند سیاح دفعه من بعد با خود بیاورد و با همین وسیله تعداد سیاحان زیاد رفتن می‌گیرند که اینم باعث خیلی خوشنودی است که و باعث رشد ساحه کشاورزی، باعث رشد استحصال محصولات صنعتی یا استحصال هنرهای مردمی، مثلا ارغوان و لباس‌های ملی فرض کردیم، کلاه و مثلا پایافزارها، چیزی که با خاص صنعت مردمی تاجیک خاص میباشد میتونه رواج کند. کارخانه ساختن ممکن، کارگاه ساختن ممکن برای استحصال ادرس و برای استحصال متاعهای شاهی و برای دوختن کرته‌های زنانه چکن و غیره و کذا. اینا میتونن محصولات خدمت کنند که برای سیاحان رو پیشنهاد کنیم و از اون خریداری کنند. با این وسیله فرهنگ مردم تاجیک در عرصه جهانی معرفی میگردد. حتی عید ملی مردم فارسی زبان تاجیک نوروز بین‌المللی شده است. اینا بر رشد سیاحت هم تاثیر نهایت عمیق میگذارد که عنعنه و فرهنگ و سنت‌های مردمی در اون عکس یافتند که باعث توجه بسیار خارجیان میگردد. خصوصا خارجیان اروپایی با چنین زیبایی شرق خیلی توجه دارند و خیلی ذوق و شوق هم دارند که مثل ما مثلا اومده از این زیبایی ها و از این دیدنی ها و از این محصولات های مردمی با خود برند یا از اون لذت برند. президент муаззами мо дар бораи ривоҷу равнақ додани ҳунарҳои миллӣ гуфта гузаштанд ки бори дигар мо занон ба
миллати тоҷик меҳнатпарасту ҳунарманд будани ин миллатро ба ҷаҳониён мешиносонид. Барои садоқатманд будан, бештар ба илму ҳунар таваҷҷӯҳ кардан, тарбия намудани насли навраси бо фарҳангу бо ҳунар, ман фикр мекунам дар замони муосир аз ҳарвақта дида имрӯз бештар ниёз дорад. Чунки пешрафти замони муосир, пешрафти технология, пешрафти бо масъалаҳои глобалӣ дучор шудани замони муосир ҳар яке моро вазифадор менамояд, ки мо бояд ҳама ҷониба барои беҳтар намудани вазъи иҷтимоӣ ҳар як оила андешаҳои худро, ҳаракати худро ба ҷо орем. Дар ҳар як оила ташкил намудани тиҷорате, ки ба ҳунару ҳунармандии миллӣ, яъне ҳунарҳои миллии мо гуфта гузаштан пешвои миллат, яъне ривоҷ додани зардӯзӣ, сӯзанидӯзӣ, гулдӯзӣ ва дар баробари ин ҳунарҳои занона сайқал додани маҳоратҳои касбӣ ва ҳунарҳои қадимаи тоҷикон, яъне кандакорӣ, нақшнигорӣ, сангтарошӣ, бо сангҳои қиматбаҳо омода намудани ҳар гуна ороишҳои занонаи қадимона ва инчунин барқарор намудани ҳунарҳои миллии пазандагиву дӯзандагӣ, гилимбофию атласбофӣ ва ресандагию тайёр намудани ашёҳои хоме, ки барои истеҳсолот ва барои пешрафти истеҳсолоти ҷумҳурии Тоҷикистон асос ҳастанд, яъне лозим ҳастанд. Мо бояд ҳамчун ҳунарҳои қадимаи миллии хеш дар ҳар як оилае ки ҳунарманд ҳастанд, ки бисёр бо як имкониятҳои беназир, яъне озод намудан аз пардохти андоз, ки барои ривоҷ додан ва дилбастагӣ барои ин касб бо як роҳи дурусте, ки пешвои миллат барои ғамхории халқ пешниҳод карданд ва инчунин низ қарор ҳам қабул шуд. ман фикр мекунам боз як таконе аст, ки барои пешрафти ҷомеа, барои пешрафти зиндагии ҳар як оилаи ҷавон ва боз як дилгармӣ ба рӯзи фардо. дар раванди таҳкими дастовардҳои истиқлолияти давлатӣ масъалаи ташаккули инсони солиму донишманд, мутахассиси сатҳи баланд ва ташаббускору бунёдкор аҳамияти хоса дорад. аз ҷумла барои ташкилу тавсеаи соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурӣ ҳамаи заминаҳои ҷуғрофию иқлимӣ ва таърихию фарҳангӣ барои пешрафти оқилонаю самараноки ҳамаи бахшҳои соҳаи сайёҳӣ мавҷуд мебошанд. вале дар ҷодаи қабул, роҳбаладӣ ва муаррифии шоистаи имконоти фарҳанги миллӣ масъалаи омоданамоии мутахассисони баландихтисоси соҳаи сайёҳӣ масъалаи меҳварист. рушди бемайлони ин соҳа маҳз аз тарбия, таълим, бозомӯзӣ ва такмили донишу маҳорати кадрҳои болаёқат вобастагӣ амиқ дорад. дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон, ки дар факултети география як кафедраи сайёҳӣ фаъолият мекунад, раёсати донишгоҳ кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки аз донишҷӯёне, ки дар ин ҷо таҳсил мекунанд, мутахассисони хуб тайёр кунанд, доир ба донистани забонҳои хориҷӣ, доир ба донистани мавзеъҳои хуби ва бо забони хориҷӣ муаррифӣ кардани онҳо салоҳиятнок бошанд. ӯ вазифадор аст, ки фарҳанги миллати хешро, маданияти миллати хешро, арзишҳои миллии хешро ба хориҷиён бояд бо як ифтихори миллӣ, ватандӯстӣ содиқона хизмат намуда муаррифӣ намояд. дастгирии аҳли ҷомеа аз паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кас болопар мебахшад. аз ин ҳуҷҷати барномавии рушди мамлакат ҳар як фарди ватандӯсту худшинос барои фатҳу кушоишҳои нав қуввату илҳом гирифта ба хотири ободиву пешрафти Тоҷикистони азиз нақши ногузир мебозад. барои рушди ин соҳа дар кишвар ҳамаи заминаҳои зарурии меъёриву ҳуқуқӣ фароҳам оварда шудаанд, ки илова бар ин як силсила чораҳои ҳавасмандкунӣ низ татбиқ гардидаанд. соли 2018-ро бароятон соли масъулияту пурбарор тамаммул мекунем. хайр, то барномаҳои дигар сарбаланду муваффақ бошед.